ҷонона Назарова бонуи майдони гӯштингирӣ солҳои охир дар ҳама мусобиқаҳои дохили кишвар ширкат мекунад. Доимо бо писарон даст ба гиребон мешаваду рақобатпазирии арзанда нишон медиҳад. Ширкат дар чунин чорабиниҳо имконияти хуби сайқал додани маҳорати касбиаш мешавад. ҷонона дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам фаъол аст. Дар мусобиқаи гӯштингирӣ ки дар деҳаи чилчаи ноҳияи Темурмалик доир шуд, ҳарифони худро як-як аз сари роҳ берун мекунад. чунин мусобиқаҳо барои мо таҷриба мешавад, ки мо хубтару қавитар шавем ва барои мусобиқаҳои оянда омода шавем. айни ман бо се рақиби худ ки онҳо писар буданд, бо онҳо рақобат кардам ва ҳар сеашонро мағлуб кардам. мусобиқаи гӯштини миллӣ дар деҳаи чилчаи ноҳияи Темурмалик бо риояи анъанаҳои хоси ин риштаи варзиш, иштироки паҳлавонони шинохта ва ҳазорон нафар дилбохтагони варзиши суннатӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҳар сол роҳандозӣ мешавад. гузоштани тӯҳфаҳои арзишманд барои ғолибон низ боис бар он гаштааст, ки гӯштини чилча миёни паҳлавонони на танҳо дохили кишвар, балки хориҷ низ маҳбубият дошта бошад. дар ин мусобиқа гӯштингирон аз Русияву Узбекистон маҳоратсанҷӣ карданд. пас аз сабқатҳои зиёд, Шодмон Ризоев ва Ҳусейн Холмурзаеви рус ба финали шоҳҷоизаи якум баромаданд. Шодмон аз худ маҳорати воло нишон дода, моҳирона Холмурзаевро мағлуб кард. дар даври аввал бо варзишгар аз ҷумҳурии Узбекистон муддати 15 минут қувозмоӣ кардем, ки қувозмоии мо мусовӣ эълон карда шуд ва бо варзишгар аз ҷумҳурии Россия Ҳусейн Холмурзоев мебошад, ки чандин карат қаҳрамони гранд-сламҳо, ҷоизадори чемпионати Европа ва ҷудокори хеле хуб буданд. хушбахтона бо он кас рақобат кардам ва дар минути дуввум севум, дақиқаҳои дуввум севум бар он кас ҳам ғалаба кардам. хушбахтона имрӯз соҳиби шоҳҷоиза гаштам. барои шоҳҷоизаи дуюм ду варзишгари тоҷик Ҳақназар Назар ва Шариф Назриев нерӯ санҷиданд. ҳарчанд фарқи вазн миёни Шарифу Ҳақназар калон аст, вале ғалаба ба Шариф ба осонӣ муяссар нагардид. дар як ҳолат Шариф аз ҳарифаш имтиёз ситониду доварон ҳалол донистанд ва шоҳҷоизаи гӯштини чилча насиби Шариф Назриев гардид. бо ҳамин мусобиқаи гӯштингирии деҳаи чилча низ дар сатҳи баланд роҳандозӣ гашта, дербоз дар хотири иштирокчиён нақш хоҳад баст.